бонки эсхата марҳилаи дуюми иқдоми бурди афсонавиро ҷамъбаст кард. Марҳилаи дуюми иқдоми мазкур аз 1 октябр оғоз гардида то охири моҳ идома ёфт. Дар ин муддат 156628 купон иштирокчӣ иқдом гардид. Ин гурӯҳи мизоҷони бонки эсхата тариқи визакорт аз марказҳои савдои хизматрасонӣ ва ҳамсӯзишвориҳо амалиёти ғайринақдӣ гузаронданд ва иштирокчӣ бевоситаи иқдоми афсонавӣ гардиданд. Яке аз бурди асосии марҳилаи дуюмро сокини шаҳри Хуҷанд ба даст овард. Баъди нисфирӯзаи санаи 17 ноябр дар саридораи бонки эсхата сертификати бурдро ба соҳибаш тақдим карданд. Бояд таъкид кард, ки дар шаҳри Хуҷанд 1 филиал, 1 адад идораи амалиёти, 11 маркази хизматрасонии бонкӣ амал мекунад, ки муштариён ҳамарӯза аз хизматрасониҳои он истифода менамоянд. ба ғолибони давраи дуюм сертификати рохат ба давлати Туркияи офтобрӯ тӯҳфа карда шуд. Мизоҷи мо шаҳрванди шаҳри Хуҷанд, мизоҷи муҳтарами мо ки соҳиби рохати Туркия шуданд, зиёда аз 100 маротиба купони аксияро соҳиб шуданд. Чӣ кор карданд? амалиётҳои хариди бо тариқи QR Ramz, корти пардохтии виза дар терминалҳои бонкӣ ва харид аз интернет истифода карданд. аксияи мазкур то охири соли 2022 идома мекунад. Марҳилаи сеюм то охири моҳ ҷараён мегирад. Дар ин давра иштирок намуда имконияти бурди 3 саёҳат барои 2 нафарро ба давлати афсонавии Дубай ба даст оварда метавонед. Барои ин бо корти визаи бонки эсхата дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ бо воситаи посттерминалҳо пардохт кунед ва ё харидро дар интернет мағозаҳо бо корт бо маблағи накам аз 100 сомонӣ пардохт намоед ва иштирокчии аксия шавед. дар давоми 3 рӯз пас аз пардохт ба шумо SMS паёмак бо рақами тартибии иштирокчӣ меояд. бахшида ба 31-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рушди низоми ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ва вусъат додан ба истифодаи кортҳои пардохтии бонкии виза, бонки эсхата аз санаи 9 сентябри соли ҷорӣ то 31 декабри соли ҷорӣ аксияи бурди афсонавӣ эълон кардааст. иқдоми бурди афсонавӣ аз бонки эсхата аз 4 марҳила иборат аст. Он аз санаи 9 сентябр оғоз гардида то 31 декабр идома мекунад. Ин иқдом ба муносибати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 30-солагии иҷлоси 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардидааст. ҳадафи асосӣ ҷалби муштариён ба бонки эсхата ва рушди низоми ғайринақдӣ дар ин соҳа аст. Зурши Мафнушпур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.